Салом алейкум, духтаро. Зия постеля нишон метим, новинкая. Духтаро, бабочкаи батко анами зимниш баромадагия, духтаро. Материалаш зимний бамбукай. Аз нишон метим. Ина, духтаро, вышивкаҳош, бабочкаҳош. И пододеяльникай, простынь дора, дута наволочка дора. Ина наволочкаҳошо мекушам, нишон метим. Простыньша, ина лавош парпаракдор, простынаш, ина наволочкаҳош. Ина, духтаро, дута наволочка дора. Цветаш савзай, да видео камтар кабут омадистай, духтаро. Цветаш беҳад хушрӯай, ҳама рангош ҳастай. Ҳоло ма рангошо мемонам, духтаро. Касе заказ кардания, да ватсапам бинависед, номерома дар рӯи экран мемонам.